дар дунёи мо бисёр астанд он чизҳои ғайриоддие ки мо ба чашми оддӣ дида наметавонем. ҳамада салом дӯстон, бо шумо аз канали Азам блог ва ман имрӯз барои шумо якчанд роликҳои даҳшатоваре омода сохтам ки баъд аз тамошо кардан дар ҳайрат меафтед. аммо пеш аз сар кардани ролики мо дӯстон ба канали мо обуна мешавем, як лайки дигар мо бошад сар мекунем. ин видеоро дӯстон якчанд ҷавонҳое ки дар шаби дар ҷангалҳо гаштанро дӯст медоранд, онҳо ба навор гирифтанд. ин ҷавонҳо худашон мегӯянд ки мо дар Япония дар даруни як ҷангал як ҷойи хело кӯҳнаеро пайдо кардем ки дар бораи ин ҷой овозаҳои хело зиёд буд ва мо хостем ки инҷоро аз назар гузаронем ки дар ин ҷо ягон чизи ғайриоддӣ ҳаст ё ин ки на. ва бинед дӯстон ки вақте ки онҳо ба ин ҷо наздик мешаванд, дар ин ҷо чиро мебинанд. Penonton jangan terlalu dekat, penonton. Mundur penonton. Kenapa tadi kamu menyerang saya? Tadi saya hanya ingin bertanya kemana perempuan itu kamu sembunyikan, dan ternyata di sini ya. Kamu ingin mengelabui saya tadi ya, lawan saya. ин дар ҳақиқат чӣ буд, то ҳол ҳеҷ кас намедонад. баъзе аз одамо мегӯянд ки ин рейк аст, аммо боз баъзеашон мегӯянд ки ин одаме аст ки дар дарунаш ҷин дар омадааст. аммо ба гуфти шумо чӣ дӯстон? фикру ақидаи шумо оиден дар комментария. ин видеои хело аҷиб ва тарснокро бошад дӯстон. як ҷавон дар мактаби вайронае ба навор гирифтааст. чӣ хеле ки мо дар ин навор дида истодем, ин ҷавон дар коридор рафта истодааст ва дар як лаҳзаи кӯтоҳакак дар камераи ӯ ҷини духтаре меафтад ва баъдан боз нопадид мешавад. ин ҷавон худаш мегӯяд ки дар вақти ба наворгирӣ ман дар ин ҷо ягон чизи ғайриоддиро мушоҳида накардам. лек то ҳамон вақте ки ман дар ин ҷо будам, ман ҳис мекардам ки гӯё маро касе таъқиб карда истодааст. ин видеоро бошад дӯстон, шикорчиёни ҷинҳо дар даруни як қабристон ба навор гирифтанд. ин шикорчиёни ҷинҳо дар шаби ба қабристон меоянд то ин ки бо рӯҳони ин ҷо суҳбат кунанд ва дар ин ҷо ҳамаи асбобҳояшонро омода мекунанд. ва бинед дӯстон ки дар як лаҳзаи кӯтоҳакак дар пушти яке аз онҳо як ҷине худашро намудор мекунад ва баъдан нопадид мешавад. Giống như ngay cái này luôn hả gì? Quá cha. Đây. Em. Ngồi yên nha. Ngồi yên. Không cầm máy em à? одаме ки инро ба навор гирифта истода буд мегӯяд, дар вақте ки ин чиз ба камераи ман афтид, ман шок шудам.
ва ба чашмони худам бовар намекардам, барои он ки ҷин ё ин ки ин гуна чизҳо танҳо афсона барои кӯдакон аст. лек ба фикрам вақте ки ин ҷавон ин чизро дид, фикри худашро дар ин бора иваз кард ва гуфти шумо чӣ дӯстон? ин видеоро бошад дӯстон, дар Япония ба навор гирифтанд, якчанд ҷавон дар шабе барои шикори ҳайвони хурд мераванд ва вақте ки онҳо дар даруни ҷангал ба шикор машғуланд, яке аз онҳо дар танаи як дарахт чизеро мебинад ба мисли хун. вақте ки онҳо бо диққат ба болои ин дарахт нигоҳ мекунанд, як чизи ғайриодиро мебинанд ва ин чиз дар давоми якчанд сония нопадид мешавад.なんか多いね。なんかすげえ水たまりな、何これ、気持ち悪い、なんかウジ虫っぽいのにな、なんか確かになんかグニュグニュしてるのにな、なんか何あれ、気持ち悪い、ちょっと怖かった。баъд аз оне ки ин ҷавонҳо ин чизи ғайриодиро диданд, аз ин ҷо зуд гурехтанд ва дар описанияи ҳамин ролик фикрҳои худашонро қайд карданд ва гуфтанд ки ин ҷангал ба худ ҷине дорад ки ҳайвонҳои хурдакаки худашро муҳофизат мекунад. албатта дӯстон, мо медонем ки ин гуна чиз шуданаш ғайриимкон аст, лек ин видеоро дар Япония ба навор гирифтанд. дар ин ҷо ҳар гуна чизҳо рух доданаш мумкин аст. ва бо ҳамин видеоролики имрӯзаи мо ба анҷом расид дӯстон. боқӣ дар паноҳи Аллоҳ.